Била ма дига тоқат карда наметонум ин кора. Кадом кора? Ин ҳами ҳамсояра ма бояд шақшақ кунам. Не, тура намешиноса ки ягон одам кишай. Ма да фарқш нест, ӯ моро ҳурмат намекуна вообще. Хушрӯ ҳақ қатиш гап зан. О, зиам хушрӯ гап мезанам. Чӣ хизматай? Ма ҳами ҳамсоя я этаж поёнум. Бале. Мо ҳамиҷа 9 сол шуд зиндагӣ дорам, ягон проблема ҳол нашидай. Мебахшед, ман ҳамҷа хоб дамондам. Нашинидам. Ти хеле ку зиндагии моро вайрон мекунӣ. Мо қатъи арӯсум ганда зиқ шидем. Вай-фай такиштай. Шумо вай-фай мара истифода бурдед? О, ҳамин 9 моҳ последний мо амро истифода бурдесем, братан, амро гирон ки ох зиқ шидем охи. Ма вай-фай ма бароям куштим ки скорость сусти бад буд, чанд кас подключать шудагӣ буд. Охи, братан, мо фақат YouTube медромадем, ма я айфон дорум, арӯсум я айфон дора, я планшет дигар дорум, я хелах ҷуро меомадан, шав хай ҳарчи скачать мекардем, шаво фақат. Хай гуфтем қа расходомона эконом кунем. Чӣ хеле расходотона бирам? Навбати ма омад, ту бояд да берун битӣ ма да чест. Гӯя микрофона бинем. Микрофони бизо як дисе. Ва ё мара ҳечи намеши. Ҳар як бистайнам хел мепаронам. Не, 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 ӯ ҳози касера кушт. Ма да фарқш нест. Чӣ хеле родной? Ҳама, ҳама созай. Худи чӣ хеле, брат? Э, ма розыск даем ку. Ту, братан, ҳолам ам кор борудай, а? О, аму темо. Ҳози ман миём. Била запись нашиди, микрофон вайрон дай. Май наиша би. Вата дани чиай? Чанд кило доштӣ мегӯй? Я тона. Фаҳм, ҳози ман миём. Бугӯ ки запись шид? Не, бля. Лекин ту зиқ наша? Ҳози ман миём. Ман намехоҳам ин корро бикунам. Да ҳамин микрофон бугӯ ки чанд кило дорӣ. Бугӯ ҳамина чанд кило пати микрофон запись кунам. Боре. Ҷуръатам фаро курам қатит мекушам. Ман ҳози қатиш миём. Қатиш гап заданиай. Навбати ма омад, ту бояд да берун битӣ ма да чест. Э, братан, ҳамун куркаи сирх тарӯз пӯшум. Ҳамин шумо негро фревгаре нихай? Баъд аз як рӯз. Ай, бля, куркаи сирхта фаромӯш кардам. Як бор дига омадам меёрмаш, майла? Майла. Баъд аз як ҳафта. Э, ҳам куркаи ма куҷо шид? Дофи дига меёрмаш. Хай на, охи, як туалет бирам ку. Баъд аз 30 рӯз. Э, сағра, ма туда ба фикрам чизе дода будам, доядат нест? Курка буд, чӣ буд? О. Э, ҳамуро цвет чӣ хеле цвет буд? Сирх. Э, оли хона мерам, мекобам, меёрмаш, майла? Майла. Хай, мумкин ай туалет дуроем? Майла. Баъд аз як сол. Ва, куркачаи тенҷа, а? Ганда зебидай, а? О, бля, куҷо ёфтӣ? Э, намедонам, ҳамун хона да буд, бойра би капшон дора. Ҳайвон, эй. Сағира ҳавас мехӯрӣ? Хай намети қапушемаш. Бля, ман ҳамин шумо негро да бовар надорам, хай майла. Бовар кумада. Сағира бо биёраш. Пага меёрамаш. Туалет кор мекуна? О. Навбати ма омад, ту бояд да берун битӣ ма да чест. Э, гӯш куне. Комсия ҳами авқот мара хӯрд? А, бача, гумш ки ҷа ягон кас биз нест. О, рост мега, ҷа ягон кас биз нест. 100 сомо метам, кадоме бизӣ мекуна. Адам буд, мара ҷа сумора. О, тенҷ будай, а? Кори рӯ будай. Охи, да холодильник дига ҳеч набуд. Хай, тари темао боша ага. Дина мошин мара ки гирифт? А, бача, хел нагӯ, охи, мо дӯстои худмон да казолӣ намекунем. 500 сомо метам. Да карточка. Ма биз нестам. Охи, братҷон, дер карда ҳисабдим, дигар вариант набуд, мошинта гирифтим ба. Ҳамин марам шумо да як савол дорум. Бачаи май мара кадомитам ҷа киштен? Э, не, ислишкаем, баъд ай хелит гапа ҳеч кас бизӣ намекунад, О, брат. рост мега, рост мега. 49999 доллариш метам амода. 50000 доллар. Ин ҳами Шариф. А, бача, охи. Мурдаш да кладовкай. Навбати ма омад, ту бояд да берун битӣ ма да чест. Ҷон, ман хона омадам. Ма тау бара. Салом, ҷон. Э, ман беақл будам, э, ҷон, ту мада аҳ изминат намекунӣ. That's why I fucked your bitch.